Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомадед ҳама каса ба канали ман. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани пирожни творожния барои шумо ман пешкаш мекунам. Беҳад болаззатай ва осонакай, вақти кама мегирад духтаро. Ба мо лозимай 400 грамм орд. Аввал 2 пиёларо гирен духтаро, агар ки тарозу надошта бошед 2 пиёла орд гирен. Якта маргарини онара ман истифода бурдестам. Чӣ намуде ки дошта бошед мешава. Фақат фоизи баланд бошад духтаро. Барои пухтупази ҳами песочни беҳад бонағзай 72% танажда навистагӣ бошад, вай бо хубтарай. Бо орд анами хел тиёрка мекунем духтаро. Ва як пачка разрехлитил бо як пиёла пур нестай шакарош бинен, а як пиёла камтарай. Анами хел крошка мекунем ба мисли умоч. Анами хел ҳамаша якҷоякӣ кардем. Шакару разрехлитилам ҳамроҳ мекунем. Тестаи мо тайёр мешава. Ҳамиқа маҳсулот дорад духтаро. Ман чанд намуд тайёр мекунам. Дар канали ман ҳамаи намудаш ҳастай творожнира духтаро. Ҳамин намудша беҳад нағз мебинам. Як рецепта як шинос гирифта будам. Тайёр кардагием дар каналам ҳастай. Ай ҳамин рецепт бо пеш 3 сол пеш буд. Бо хостам ки тайёр кунам, барое ки ҳамин творога фақат мефорам, ҳами хали творожни пирожни кунам. Ҳамида фақат ба маза меояд, ба сочни кида творқати. Анами хел духтаро тайёр кардам и тесташ. Ҳозир боз тайёр мекунем творогша бо ҳамроҳи тухм, бо як пиёла камтар шакар. Умочмон тайёр меша духтаро. Теста гирифта дар лист ҳами хел мерезем. Нормаша туғри мекунем. Ним зиёдтаракша дар поёнаш мерезем. Агар хоҳед шумо ки баробар шавад, тақсимш кунед. Ман ҳами хел бо чашм нигоҳ кардам. Поёнги якум қабаташда бисёртар андохтам. Иҷада 600 грамм творогай, як пиёла камтар шакарай ва 3 дона тухм. 3 дона тухма ҳами хел бо вилка ҳамроҳ мекунем бо творог. Шакар ҳами хел дарунашда ҳал мешава. Оби об намешава, лекин дар вақти пухтанда об мешава. Духовкаро дар ҳарорати 180 градус бимонем, баланди бад намонем духтаро. 180 градусда худ шуруъ песочнӣ мепазад. Анам хел тақсим мекунем дар ҳами болои крошкаи тайёр кардагимон. Худ шуруъ ҳамаи ҷошда як хел ровнӣ бояд биёяд. Осонакай духтаро. Бовар кунед, вақти бисёрам намегирад. Тез да пухта мегиренша. Раҳмат дӯстони азиз барои дастгириҳотон, барои комментариҳои нағз. Саломат бошен ки вақти худтона дариғ надошта барои мо фикрҳои худтона баён мекунен, менависен. Саломат бошен. Худованд нигаҳбонтон боша. Подписчикои ман ҳаққониян ҳамашон. Ина мо барои шумо бо кӯшиш мекунам ки як чиза ки бо лаззат пазам нишон тиям, мотиватсия шава шуморам бипазед. Эълон махсусан барои занҳо, барои духтарҳо ва занҳои хонашине ки мехоҳем ки маблағи иловагӣ ба даст биёрен. Ин ширкати тозон аст, ширкати ватанияи духтаро. Дар тамоми гӯшаи канори дигар давлатҳо ҳам ки бошед, метонед шумо дар ин ширкати ватании худ кор кунед. Танҳо шумо 500 сомонда харид мекунед, як пакет мегирен, бо 300 сомони дигар бармегарда дар картаи худтон. Беҳад кори зурай духтаро ва соҳиби билети ҳаҷи умра мешавен. Хона, мошин, телевизор, телефон, тамоми таҷҳизоте ки битавои техникае ки барои хона дар кора барои шумо тӯҳфа карда мешавад дар ин компания. Духтаро зудтар ба номеро муроҷиат кунед, корро аз ҳамин рӯз сар кунед. Шумо хариду фурӯш намекунед, ҳичи намехаред, танҳо як бор харид мекунен, боз пули хутон бармегарда картаи хутонда. Духтаро барои шумо эълон кардестам ки кори нағзай, ширкати худмонай ки 100% бо дили пур ман ба шумо тавсия медиҳам ки
кор кунен, нависен номеро дар рӯи экранай, муроҷиат кунен, ҳамаша мефаҳмонам. Боз духтаро дар ин ширкат аксия рафтестай, скидка кардагиам. Кадоме ки ҳозир регистратсия мешава, ҳозир менависа, муроҷиат мекуна, анами паплин падарка аз номи ҳами наставник барои шумо падаркаҳай, паплинакои фасони новинкаи духтаро. Аллакай дар ин ширкат ба зиёрати хонаи Каъба, ба зинаи билети ҳаҷи умра расидагия як зан ина иншоалло мераванд. Кор дар авҷай духтаро, фурсатро аз даст надиҳед, зудтар ба номеро муроҷиат кунен. Беҳад кори осонай, кори қуллае барои занҳо. Ба як 500 сомон шумо метонед ки соҳиби хона ва ҳамаи чиз шавед. ин ҳами моҳи ноябрда ҳами духтарак сазовори зинаи 8 мешавад. духтаро дар муддати кӯтоҳ ҳаракат карда анами хел пешрафт иста. аз бекор шиштана соҳиби ҳамаи чӣ мешава. саломат бошед духтаро, бо як пакет зиндагӣ дигаргун мешава. анами хел ҳамаша яхел кардем духтаро, бинен ба вилка ё ба қошуқ болошам хел рост кунен ки яхел шава. анами хел вақти паза ровни биёя. ин листи одил нестай духтаро, ин листи майдатарай. вақте ки листи калон дакаден, бо маҳсулотша бисёртар бигирен. 1 кило творог меравад дар листи одил калонай. ина духтаро, агар 1 кило творога дар ҳамин майдарам кунен, бохали бисёр мебиёяд творогаш. ҳамин хелдан ҳозир нормални омадагия. ҳозир нишон медиҳам, ман камтар золотисти шава рангаш, бо хубтарай. тестай ҳами пирожни творожни чанд намуд меша духтаро. ҳамаму тестае ки беҳад резонакай, ҳаму хелшай. بانگ سبانت یا مصطفی محمد جانم فدای نامت یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد. ина духтаро магазини 10 сума омадам. инами поёнгиё ҳамаш вазаҳай барои гул мондан, ҳамаш 10 сомонияй. инҷода бо кружкаҳош 15 сомониям будай. як хелш ба фикрам 15 сомонай кружкаш. наи вазаҳои радужни ё ҳамаш 10 сомонай. бо пасуда дора. инҷода чизои контейнерои пластмаси, ини хали нонгираку тамоми чиз дора духтаро. беҳад интересни ин магазин. меоед тамоми чизи хали необычниё дора, маъқулто мешавад. ядгаримона шинос меш магазини 10 сума биёед, ҳамара меёед. блогер калони баъда ироҳила бини ҳами духта дар худи москва нарда қазоқистон дабтай мара ҳама мегуфт ки айрӯи ҳами худои ранги амика ранги амика хай ҳар кас даст шархрай дидем шахай я духтари ёшаки хушрӯ чанд так жора занаки сегудак вообще намеги занака ман нигоҳ кардам ки ҳамсифум гуфта мегу рухсон ҳамсифум ман нестай гуфтем иҷа шучкаи ҳамсифу айда чизи арзон гуфтем хай гуфтем оз мегам акиё. иҷа духтаро продавец омад. қати продавец боиха гап задем. ина магазиншуна абзор кардем. иҷа ҳамаш 3-4 як пасудаҳай беҳад чизои занона бисёр барои ҳами кухни, барои занако чизои даркорӣ бисёри бад. бо ҳамроҳи апай рухшона хела гап задем. беҳад занаки нағзай. аввал мада маъқул будан, бо дидемшон худованд амҷа тоғри овард ки якдигаримона дидем якум бор духтаро. каналшон супер блог ном дора. ина поёнда навистагим бинед супер блог.
беҳад каналшо нағзай. Бинем ҷа чизи канселярӣ ҳастай духтаро ҳамаш 10 сомония. Альбомои хушрӯ дора 10 сом, хай бисёр чизои нағз дора 10 сом. Ҳамин чизое ки боз дар 10 сом ҳичи намеёви духтаро. Лекин бинен посудаҳои фасонам якта тарелкаш 10 сом. Аднатониам дора, гулдорам дора, рангарам дора. Тамоми намудуш ҳастай. Дар корвон ҷойгирай духтаро. Аптовида ай тарафи дина нишон дода будам видеои динангида. Ай тарафи мираж мешава. Охирон зданиёи диюм этажай. Лестница хати меброи диюм этажда намихел ҷои посудаҳояй тамоми чизи рӯзғор ҳастай духтаро беғарзай посудаҳам. Амиҷа ёфта метонед. Инамиё ҳамаш 10 сома, як донаш 10 сом. Як хел ҷожда ягон хел бакалои калони баъд 15 сома. Дига бисёр чизиш 10 сомония. Контейнер ҳамаи чӣ дошта иҷа. Дар паноҳи Аллоҳ бошед духтаро.